Assalomu alaykum bachao. Ина видеои навбатӣ иншоалло мебурояд. Дар бораи визаҳои Корея гап мезанем. Як гап дар охир камтарак дорам ва хусусан ба ин бародарои худмон. Бисёртар ҳам хел савол метиҳад, ки визаи корӣ чӣ хел гирем? Ё ин ки ма паспорти урусим катиб дуромаду мара 60 моҳ 60 рӯз бахшиш 60 рӯз иҷозат додам, ма 60 рӯз зиёд истодагӣ. Чӣ кор кунам? Мара гуфтестам, ки фалон сумте визата алиш мекунӣ. Бачо, кадом нафаре ки дар дохили Корея визаша алиш кардан мехоҳад, визаи корӣ гирифтан мехоҳад, чӣ визае гирифтан намехоҳад, ё ки алиш кардан мехоҳад, вай ҳатман бояд аз Корея хориҷ шавад. Дар дохил ягон кор кардан намешавад. И гапода илтимос бовар накунед, пулатона беҳуда ягон касда натиҳед. И гап дурӯғ ай. Дигар гап. Савол метиҳанд, ки мо бурем кореянка кати ЗАГС кунем, мода иҷозат мешавад? Бачо, духтарои Корея ҳам хеланд, ки серталабан як, дуюмаш ки ба гуфти урусо разборчивиянд. Дар худи Корея ҳам хел пурсиши иҷтимоӣ гузарондан ё ки социални опрос гузарондан 50% духтарое ки сину соли шавҳаркунида расидагиянд намехоҳанд, ки оиладор шаванд. 50% мондагиш агар буфорашанд, ё ин ки худи корейцода, ё ин ки умуман не. Корейце ки обеспечения пул дора, хушрӯай ҳавая талаб мекунанд. Ҳамин хел духтароам. Ман ай урусо тамоман фарқ доранд. Гапе ки дар охир мегум гуфта будам. Як видео кардем бачо. Якум видео ҳамара огоҳ карда будем ба хотири ба самъи ҳамун бародарое ки аи чи огоҳ набуданд расонда будем. Мо хурсандем, ки касе дар ҳамин гапи мо фоида овард, наовард, зарар овард, бахшиш. Бачо, мара занг мезананд, хай мо бурем корту аниқ меёвӣ? Мо бурем кор ёфтем. Бачо, ман ай мисолҳои зинда мегӯм, чизе ки худам дидам ё ки одамои наздики ман, одамои боварино ки ман гуфтагиянд, ҳамун чизҳоро мегӯм. ҷураи ман худуш Америка рафт. 2 моҳ хато накунем ё 3 моҳ бекор гашт. Баъди 5 моҳ гашт омад. Ё ин ки Германия ҷураи ман рафт. 1 моҳ гашт, ҳеҷ кор карда натонист, ҳуҷҷатошро пурӣ карда натонист. Бо омад. Ман чӣ гуфтаним, бачо, видеора дуруст буфаҳмед. Ягон ҷода, ягон кас барои ягон кас ҳам хел пул наметиҳад, ё ин ки ҳам хел кор наметиҳад. Мегӯянд, ки дар кафи мардонагӣ шамшер мебояд гирифт, ризқи худро аз даҳони шер мебояд гирифт. Бачо, ай даҳони шер ризқа гирифтан осон нест. Чӣ қадр меҳнат мекунӣ, чӣ қадр азоб мекашӣ, ки ризқа меёвӣ. Дар Корея кор нест, намега ҳеҷ кас, лекин омада кора ёфтан дар кор, меҳнат кардан дар кор. Ман мисолҳои шумода мегӯм, ки одаме ҳастае, ки мебиёяд 2-3 рӯз бекор мегарда, давомша кор мекунад. Одаме ҳастае, ки дирӯз кати як бача гап задам, катим ҷурам омадагия, я шинос омадагия, гуфт 20 рӯз шид омадагия, хато накунам 20 рӯз гуфт ё зиёдтар гуфт 3 рӯз кор кардагия, $3700 сарф кардагия. Ё ки ман одаме медонам, ки 2500 сарф кардагия, омад дар 3 моҳ хато накунам 7000 кор кард. И ризқай бачо. Одамои ҳастанд мебиёнд кор намеёванд, ба гуфти урусо неудач намешаванд, мераванд. Одамое мебиёнд нағз кор мекунанд. Ҳеҷ чиза ҳеҷ гуфта наметавонанд. Ягона мақсади видеои мо ҳамин буд, ки огоҳ бошед, ҳам хел ҷо ҳастай. Дар Русия дар як моҳ 5000 қайраҳпулиёш кати патент месупорӣ, 2000 пули хона, пули хурду хӯрок, ба пули сомонӣ бигирем қариб 1500 сомонот ҳам хел меравад. Дар иҷа хай ай сабабе, ки мо
коркуниёмон ғайри қонунӣ ай мо визаи корӣ надорем, ай мо ягон документ талаб намекунанд. Осониш дар ҳамин ай. Лекин бо мушкилиш дар чи ай ки мо визаи корӣ ки надорем, худмон мустақилона кор ёфта наметонем. Мо мерем ҳамон офисе ки кор таъмин мекунад, арбайтш мегӯянд, кормонро икна мерем, накна намерем. Ин чизошам шумо бидонед. Барои чӣ ман видеода ин гапҳоро гуфтастам? Ба хотире ки масъулияте ки як каса ба гардан гирифтӣ бисёр вазбин аст. Ман намехоҳам ки ай пишти ман як кас ягон биёяд бигӯяд ки фалон одам ҳамин хел ваъда кард ё ки ҳамин хел гуфт. Не, видеои мо фақат информатсия додан буд, маълумот додан буд. Барои бачаҳои ай Турсия занг мезанад як бародар, ҳамин хел шароита фаҳмон меша, мегӯяд бародар ту рост мегӣ. Ҳар чӣ ки худо хост ҳавай меша. Дар заводи пул кор куниам дар ризқит набоша, агар ягон тӣ намегирӣ. Дар пустиня кор куние ки дар ризқит боша, ту миллионер мешӣ. Ҳамин чиза ба назар бигирен, тарозуи ақл кати илтимос баркашен. Каналда подписатсия кунен, лайк монен, номи канал Тоҷ.com ай. Иншоалло бо видеоҳои муфид мебуроя. Агар ба ягон кас фоида расонам, сарбаландем, хурсандем. Агар небоша, ай ҳаматон бахшиш, ба иззати нафси касе расида бошем. Узр мехоҳем. Ассалому алайкум.